Ранги коронавирусай, гузарандаҳай. Мард ба ҳама чӣ рӯбарӯ мешавад, бародаро. Мега, мард бояд ҳаросон нашавад, мушкиле нест, ки осон нашавад. Дар Москва, под Москва занаку пайдо шудаган, украинка, короче. Хайр, бародарои азиз, ина ман гуфтам, ҳамин хабари нохуша шуморо бирасонам. Эҳтиёт ними ҳаёт, эҳтиёт кунед. Дар Москва. Салом алейкум, суди тинҷи, саломатӣ, хуб. Дар Москва, под Москва занаку пайдо шудаган, украинка, короче. Банко да я намуди дору мегарданд, ранги бӯи духӣ мекуна, мебинанд хадои кӯчада. Ранги коронавирусай, гузарандаҳай. Мия мега, ман запахи хемия ҳис намекунам, мега, ку буш букаш, ҳами бу мекуна вообще. Крышка шоя мекуна, бехи бинид мебараш, короче, заразить мекуна, фаҳмидӣ? Нафасш мекаши, ҳамихи байни ним соата одама мекуша. И вирусаи тарафи Украина рӯй кардан син Россия. Барои ҳам ҳатиёт ку, любой зана, короче, ҳами мардакай, занакай, тара ё ки бачаҳои шиносотна файрод кунад, буга ҳамиста понюхать кунем, бу букашем, буга. Не, бугу, дар кор нест, спасибо. Вообще умуман территорияш нагардем, короче, ҳатиёт кунем. Ки беҳад безеб будай. Рӯе ки бачаҳои шиносода бифаҳманд, ҳатиёт кунанд хучуна. Хайна, бародарои азиз, мо хоҳиш кардам, ки ҳамиро паҳм кунед. Ина ма барои кулли бародарои ғариб, эҳтиёт ними ҳаёт мегӯям. Барои ҳам эҳтиёт кунед, эҳтиёт кунед. Иҷоза, фарзандотон шуморо интизорай, падару модаратон интизорай. Мақсад ки мо бояд, мо ҳамавақт дар ғарибием, ҳамавақт дар сафарем. Барои ҳамин қадр ҷавонмардумо бояд ҳамавақт эҳтиёт бошем. Мардак аку мард дар сафарай, барои ҳам эҳтиёт кунед. Ҳам хеле корро ҳамон эҳтиёт бошем, хубай, бародаро. Ина хитон шунидем. Ай мо я паҳн кардан, ина мо барои шумо мемонем, ки шумо бибинену яке ки ай пештонам хеле кор баромада, ягон кас ягон гап гуфт, ҳамин гап дарётон бизану ҳамин корро шумо накунед. Боқӣ сарбаланду хонобод бошем, зинда бошем. Мардуме ки мисли ма дар сафара ҳамавақт. Мега, ку баҳор омад, зи умрам боз як соли дигар бигзашт, тамоми зиндагӣ оҳиста аз пеши назар бигзашт. Ба мисли гӯшту нохун ҳамеша бо ватан будам, агарчи умри беҳтаринам дар сафар бигзашт. Ака, мо мардо дар сафарем, ҳиҷрат мекунем барои зиндагимон, ҳамин барои зиндагимон, ки як даҳан нон биёвему як даҳан нони ҳалол фарзандомонда бутем. Боқӣ сарбаланду хонобод бошем. Ина бозам рӯзои баҳора барои ҳар яки шумо ман муборакбод мегӯям. Зиндаву хонобод бошем. Худованд ёру мададгортон. Ана, дӯстони азиз, ба кулли ҳамватанон ва ғарибони дар шаҳри Москва буда ба шумо тавсия метавам ширкати Муҳиддина. Марҳамат, ина рақамошон, Ватсап доранд, марҳамат, занг бизанед. Офисшон дар метро Водный стадион офисшон. Марҳамат кунем, бародаро. Албатта, мошиноҳои наву замонавӣ дар хизмати шумо. Марҳамат, танҳо аз шумо занг задан барои гузаштани сарҳад. Дар хизмати шумо ширкати Муҳиддин. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед, ҳама вақт ҷебакотон пури пул бошад. Зинда бошед.